Салому алейкум, ҳаматонон азиз. Ман Солибоев Бахтиёрёминович дар маркази варикоза нет дар шаҳри Екатеринбург кору фаъолият мебарам. Мо дар ин марказ бо бемории варидҳо, яъне варикоз вен нижних конечностей, бо табобати он машғул ҳастем. Айни замон бемории варикозро бо воситаи нурҳои лазерӣ табобат мекунем. яъне ин чӣ дигаргунӣ дорад аз ҷарроҳии умумӣ? Дигаргуниш дар он аст ки бо воситаи нурҳои лазерӣ буришро, яъне разрез кош талаб намекунад ва наркозро ҳам талаб намекунад. Бо воситаи беҳискунии мавзеӣ, яъне местное обезболивание, мо ин ҷарроҳиро мекунем. Агар ки шумо ва ё наздикони шумо бемории варикоз дошта бошед, ёки трофическая язва дошта бошед, ман ҳамаи шумоёнро ба маркази мо даъват мекунам. Дар марказ барои шаҳрвандони Тоҷикистон 10% тахфиф, яъне 10% скидка вуҷуд дорад. Маркази мо дар шаҳри Екатеринбург, кӯчаи Декабристов 51 ҷойгир аст. шумо бояд донед ки варикоз агар шумо ва ё наздиконтон дошта бошед, ин пеш аз ҳама хатари ҳосил шудани, яъне пайдо шудани тромбҳо мебошад дар пойҳо, ки он баъдтар ба дигар мавзеъҳо рафтанаш мумкин аст. Ва инчунин варами пойҳо, ин ҳам низ аз сабаби норасогии кори варидҳо пайдо мешавад. Агар чунин шикоятҳо дошта бошед, марҳамат ба маркази мо биёед.